салом, хабарҳои муҳими радиои озодиро аз рӯзи ҷумъа 19 сентябр ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. Дафтари раҳбари олии Эрон ва ҳам раиси ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон дар робита бо ҳалокати мармӯзи хонуми тоҷик Нилуфар Раҳимҷоноваи 37-сола дар зиндони Тошканд ба наздиконаш изҳори таsalлият карданд. ҷасади Нилуфар Раҳимҷонова ки 3 сол пеш дар Тошканд боздошт шуда, баъдан бо иттиҳоми терроризм ва ҳам убури ғайриқонунии Марс ба 10 соли зиндон маҳкум шуд, аз ҷониби бародараш дар Тошканд ба хок супурда шуд. ба гуфтаи ҳамсари марҳум Саид Юнус Истарафшанӣ ки аз Теҳрон суҳбат мекард, ҳамсараш соли 2011 дар Тошканд замоне боздошт шуд ки бо ҳадафи ширкат дар маросими тӯи бародараш бидуни виза тавассути Истарафшан ба хоки Ӯзбекистон ворид шуда буд, вале қурбони тӯҳмат шуд. مفتش اون کسی که با پرونده همسرم کار میکرد به او پیشنهاد کرد که ما تو را آزاد میکنیم اما با یک شرط. برای ما میگویی که شوهر تو در ایران تو را برای یک عملیات انتحاری فرستاده است. دروغ محض. بعد این باور میکنن، زن باور میکنن که خیلی خوب مشکل ندارن، نوار برمیدارن. نیلوفر رحیمجانова ва Саид Юнус Истарафшанӣ волидони 4 фарзанданд ки хурдиашон 7 сола мебошад ва то замони боздошт аз миёнаҳои солҳои 1990 дар Теҳрон зиндагӣ мекарданд. дар шаҳри Остона нахустин таҳқиқоти муфассал дар робита бо шахсияти ҷангиёни хориҷӣ дар Сурияву Ироқ муаррифӣ шуд. ин гузориш ки сабабҳои ба ҷанг рафтани ҷавонони Осиёи марказиро низ омӯхтааст, мегӯяд зодагони Тоҷикистону Ӯзбекистон ки шуморашон дар маҷмӯъ 700 нафар тахмин зада мешавад, бештар дар гурӯҳи Имом Бухорӣ ҷамъ омаданд. дар суҳбати ихтисосӣ бо радиои Озодии Ирландкарин гуфт ки тамоюли ширкат дар ҷангҳои бегона хеле хатарнок буда, дар оянда ин ҷангиён метавонанд зидди ватани худ силоҳ ба даст гиранд. дар душанбе масоили ҳамгунсозӣ ё стандартизатсияи истилоҳоти забони тоҷикӣ баррасӣ шуда, ҷараёни кунди татбиқи ин барнома мавриди интиқод қарор дода шуд. ин нукта дар конфронси забони давлатӣ ва рушди истилоҳот таъкид шуд ки аз тарафи Кумитаи забон ва истилоҳоти назди ҳукумати Тоҷикистон ташкил шуд. яке аз мунаққидон донишманди маъруфи забоншинос Баҳриддин Камолиддинов буд ки аз масъулияти нашрияҳои даврӣ дар баробари иҷрои муқаррароти забонӣ ёдовар шуд. برای چی در محاکمه‌های ما سردبیران هستند، قلمکشان هستند، ما میگوییم اونها نمیشنوند. наздикони корманди раёсати консулгарии вазорати хориҷаи Тоҷикистон ки дар порагирӣ муттаҳам мешавад, мегӯянд бо гузашти 4 рӯз аз боздошти Далер Нақибов ҳеҷ иттиҳоми расмӣ зидди ӯ ҳанӯз эълон нашуда, касе аз хешовандон бо вай мулоқот накардааст. хешовандони Далер Нақибов ки гӯё ҳангоми гирифтани $4000 пора шоми 15 август аз ҷониби ходимони амнияти Тоҷикистон боздошт шудааст, мегӯянд дар асл ӯ бо $600 маблағ дастгир шудааст. дар ҳоле ки хабари боздошти корманди консулгариро масъулини вазорати хориҷаи Тоҷикистон як дурӯғ арзёбӣ мекунанд, манобеи радиои Озодӣ гуфтанд таҳқиқ шурӯъ шуда, раҳбари раёсати консулгарии вазорат ҳам дар чаҳучоби ин парванда бозпурсӣ мешавад. дар душанбе рӯзи 19 сентябр намоишгоҳи маҳсулоти чинӣ шурӯъ шуд. дар ин намоишгоҳ маводи ғизо ва ашёи хона ва техника ва мошинҳои боркаши сохтаи ширкатҳои чинӣ ба маърази тамошо гузошта шудааст. Тоҷикистон умед дорад ки тавассути чунин намоишгоҳҳо ҳамкориҳои тиҷоратии ду кишвар тавсея меёбад ва шумори ширкатҳои муштараки тоҷикиву чинӣ ҳам бештар мешавад. чин яке аз шарикони муҳими иқтисодии Тоҷикистон шинохта шудааст. ва хабару видеои бештар дар сайти интернетии радиои Озодӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ Facebook, Twitter, YouTube ва ҳам замимаи радиои Озодӣ барои телефонҳои ҳамроҳи шумо.